کار و فعالیت کردن منع کردگی بدن باید که праваи расистӣ дошта бошад. ҳар вақте ки авф мешавад дар оҷа пунктош меояд. шиба дар ҳамаи видеоҳо зиқи бо саволу бо ҷавоб доданад. аз ширкати шифо равғани тозаи сиёҳдонаро метавонед дастрас кунед. агар ки шумо аз дарди сар азият мекашед ё нафастангӣ ва дарди дил доред ва ё бемории простатит доред, пас ба ин ширкат муроҷиат кунед. доруҳо барои ғафз кардани риш ва мӯи сар. ҳамаи доруҳо бо сифати баланд мебошанд. ҳатман аз номи канали юристиҷей муроҷиат кунед. ин ширкати бародарони тоҷик дар хизмати мову шумо мебошад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастен. видеоро то охирша бо диққат тамошо кунед, чунки тааллуқ дора ба муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия ба ҳайси ронанда такси кору фаъолият мекунанд ва ба дигарорам равон кунед то ки огоҳ бошанд. хеле ки медонед дар Федератсияи Россия бо праваи тоҷикӣ кор ва фаъолият кардана манъ кардагӣ будан, танҳо ба праваи Федератсияи Россия метавонистанд ки шаҳрвандони хориҷӣ кор кунанд ва имрӯз офиtsiально ҳамира барои ҳамаи шаҳрвандони хориҷӣ эълон карда гуфтанд. қонуне рӯзҳои наздик ба имзо мерасад ки ҳар як шаҳрванди хориҷие ки бо праваи давлати худаш кору фаъолият мекунад, яъне таксӣ мезанад, аз қаламрави Федератсияи Россия депортатсия карда мешавад. این پیشنهاد از جانب والری فادیف با پریمیر-министри Федератсияи Россия Михаил Мишустин پیشنهاد шудагӣ аст و عین حال این پیشنهاد در حالت تفتیشات قرار دارد. روزهای نزدیک ممکن که این قانون به امضا برسد. عین حال هستند تا حال نفرایی که با праваи тоҷикӣ کار میکنند. با همون خاطر ما گفتنیم که با احتیاط باشین، مقصد برای خودتان پرابلمای زیادی نیارین. اویدی праваи расистӣ گرفتن یک خوبیش ما به شما میفهمونم، با دقت گوش کنین. کسایی که در جمهوری تاجیکستان 5 ساله و 10 ساله سابقه کاری رانندگی دارین، در حالی که شما праваи расистӣ اگر گرفتین سابقه کاری شما نمیسوزه. این گپا به چی خاطر گفته‌ایم؟ به خاطر که در روسیه کسایی که تاکسی کار میکنن праваи расистӣ рам дошта бошанд, агар на камтар бояд аз 3 сол собиқаи кории ронандагӣ дошта бошанд. ба ҳамин хотир ҳар як шаҳрванди тоҷике ки мехоҳад праваи расистӣ бигирад, ҳастанд мактабҳое ки мерен ҳуҷҷатотона меспорен дар ҳамунҷа ва праваҳои тоҷикие ки дорен пешниҳод мекунен собиқаи кории шуморо дар праваи расиститон мегзаронанд, аннулировад намешавад ва праваи тоҷикитонам айни ҳол агар праваи расистӣ бигирен айдастон намегиранд, аннулировачам намекунанд. ногуфтанамона бо праваи фалшиви айни ҳол рейдҳои сахт рафтесай, ба ҳамин хотир через посреднико кор накунен, права нагирен, чунки агар ба праваи фалшиви биқапан қонунгузории Федератсияи Россия кодекси ҷиноятиш дар моддаи 327 овардагӣ аст ки ғайриқонунӣ печати давлата дар ягон ҳуҷҷат задан аз озодӣ маҳрум мекунад. чихеле ки медонен ма дуюмин конкурси хидмат оғоз кардагиам ва билетҳои конкурс бениҳоят арзонанд. 250 рублай нархи билет, 11 дона призай, якта мошини Lada Priora ва 10 донаи дига конверти 5000 рубла. касое ки мехоҳанд билет харидорӣ кунанд ай конкурси ма, дайнами картаи Сбербанк 250 рубл мепартоин. картаи Сбербанк ба номи Мунис Хуршедович мебошад ва метавонед ки чектона дар рақамҳои WhatsApp қатъи номтон роӣ кунед. вақте худтона бисанҷен соҳиби мошин ё ки конвертҳои пулӣ мешен. билет бениҳоят арзон аст. як каси дигар нависондае ки всё жизнь бе договор кор мекунам. патента месупорам во время. 6 патент, 6 квартира, 6 регистратсия. кай мо хона мерем пеши фарзандҳо чӣ мемонад? иншааллоҳ ки хуб мешава. ҳамаш ҳар як муҳоҷире ки дар Россия қарор дорад, дар касбу коршон баракат аз худованд талаб мекунем. бигзор худованд ҳамаи муҳоҷироро нигаҳбон боша ва ҳар касе ки ба муҳоҷират сафар кард боз соҳу саломат ба назди аҳли байти худаш барбигарда. Одинаев нависонда: салом Сорбон Сафаров, агар пули патента биспорӣ, регистратсия бигзара, ҳичи намекунам, мешава пули патента споридагием, не ки 12 рӯз пеш ФМС рафтем, талон очират гирифтем, 2 рӯз пас ай тамомшавӣ регистратсия омад, мешава? яъне ки агар ту патент гирифтанта дар назар дошта бошӣ, очират гирифта бошӣ дар ФМС, бародари азиз, вақте ки регистратсият буд шидагӣ боша, ба ту патента наметиҳанд
ва ҳамун қадар маблағҳое ки ту сарфа кардагӣ ҳамаш месӯзанд. ба ҳамин хотир касое ки патент гирифтанен, пешаи патент гирифтанатон аввал проверка кунен баъза данира ки мақсад регистратсияи шумо дар ҳақиқат оригинал ҳаст ё ки фалшивия, ё ки касое ки муҳлатҳои регистратсияотон кам мондагия аввал продлит кунен, баъд бирем барои патент биспорен. Чунки дар вақти гирифтани патент регистратсияи шумо набоша, шумо наметонед ки дастрас кунед. ва касе ки мехоҳад регистратсияша проверка кунад ки дар база данӣ ҳаст ё ки не, рақамҳои рӯи экран дар ватсапаш муроҷиат кунед, проверка карда метия ба шумо. Раҳимов Алишер нависонда: Ассалому алайкум, акаи Сорбон, ман синфи 11 буд кардам, ба хоҳиши худам хизмат рафтанӣ будам. Мара нагирифтам. Барои варикасен почам драги ғафз дора. Варикоз яъне ки гуфтанӣ будӣ ба фикрам бародар. Ман военни билет гирифтам. Ба асоси ҳамин агар ҳози қаплан мебаранд хизмат ака, гӯен илтимос ҳози ма да Москваям. Ҷавоб ака: агар ки ту дар ҳамун вақт военни билет гирифта бошӣ бародар, не, вай военни билет як умра метавона ки мақсад шаҳодати ана ҳамун бемории терапия. Вале агар айни ҳол ту соз шидагӣ бошӣ, ягон дард надошта бошӣ, бале метавонанд ки даъватат кунанд ба хизмат. Абдуллоҳ нависонда: Ассалому алайкум, акаи Сорбон, менависам, ҷавоб наметаҳед. Илтимос ҷавоб битаҳед. Савол: ма да видварения додагиян, ма дар Москваям. Агар депортора авф кунанд, депорти ма ҳам кушода мешава ё ки не? Агар ки видвареният через решенияи суд набоша, авф мешавад. Агар ки через решенияи суд боша, дохил намешавад. Ва боз ҳар вақте ки авф мешавад, дар уҷа пунктош меояд. Мақсад ҳози пешакӣ ҳеҷ ка гуфта наметавона ки оё киҳо авф мешаванд, киҳо не. Не ки дар авфи гузашта касое ки ба решенияи суд депорт шидагӣ буданд видварения во дохил нашидагӣ буданд. Зиёвиддин нависонда: Салом акаҷон, сози хуби аблава доимӣ шидаем меган. Ростае дига Тоҷикистон рафтан наметонем. И гап дурӯғ ай бародари азиз, ягон хел доимӣ шидагӣ нестае. Дилхоҳ клипҳо нависонда: мужик ҳамита видеоҳои даркорӣ мекунӣ, не ки коротка ясна гап зан, я мавзура 5 минут мекашонӣ. Кадоме розияй ҳе бигин. Бародари азиз, барои чӣ 5 минут 10 минут ма гап мезанам? Барои ки инамихе комментарияҳоро мехонам. Агар ма комментарияҳоро нахонам, як мавзӯъ, як ахборота бугум просто да видео, мумкин 2 минут ё ки 1 минут шава. Видеоҳоро бубинед дар онҷа, ҳастанд видеоҳое ки 1 минутан, 1 минутан, 2 минутан. Дар ӯ видео ма комментария намехонам. Видеоҳое ки ма комментария мехонам, намешавад ки ма дар 2 минут 3 минут ҷанбазшон кунам. Таҷик нависонда: Салому алайкум, акаи Сорбон, доллар ва евро барҳам мехӯрад дар Тоҷикистон? Илтимос ҷавоб диҳед. Намедонам бародари азиз, ин хеле гап нест. Намедонам ки ту гапа киҷо фаҳмидаӣ. Дурӯғ ай фикр мекунӣ мигап. Маҳбуба нависонда: Салому алайкум, агар дар мигратсиони карта работа нависӣ ва патент накунӣ, кор накунӣ, вақти рафтан ба Тоҷикистон чӣ мешавад? Мигратсиони картат работа бошаву агар дар муддати 1 моҳ 2 моҳ бо обратно биёи Тоҷикистон, ягон чӣ намешавад. Вале мигратсиони карта работа бошаву 1 сол ё ки 8 моҳ истодагӣ бошӣ, метавонанд ки запрет навиездат кунанд, депортат кунанд метавонанд. Пулод нависонда: Салом браҷон, чӣ бада ҳамаи видеоҳо зиқи бо саволу бо ҷавоб доданад? Ма табиатан ҳамин хелиам бародар, шикри худо ки зиқи нестам ва худованд аз зиқи паноҳ бития. Тамошобинони азиз, ба ҳамаи барномаи худмона ҷанбаст мекунем. То барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.